ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Наворро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо боварӣ дорад ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнӣ Ҷон Ҷонс чемпиони дигари пешинаи UFC дар вазни вазнин Стипи Миочичро ба осонӣ шикаст дода метавонад. ба ман ин муҳориба барои Ҷонс писанд аст, чунки ӯ дар ҳама мавқеъ аз Стипи Миочич дида зуртар аст. агар ки Ҷонс бо Нгану меҷангид, пас ман каме зиёдтар хавотир мешудам аз сабаби қувваи Нгану. вақте ки ту бо чунин рақиб меҷангӣ ки чунин зарбаи вазнин дора, ин чиз туро каме метарсонад. ҳама қувват дора, аммо қувваи Нгану аз дигарон фарқ мекунад. умуман ба ман муҳорибаи Ҷон Ҷонс зидди Стипи Миочич маъқул аст. ман фикр мекунам ки ин муҳориба ба Ҷонс имконият медиҳад ки ҳамчун ҷангвари ММА дар ҳама мавқеъ кор кунад, на ин ки танҳо як малакаро истифода барад. барои ҳамин дар охир ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи осон барои Ҷон Ҷонс хоҳад шуд, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки муҳорибаи Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочичро тобистонӣ ташкил кардан мехоҳанд. дӯстон, шумо бо суханҳои Генри Сехудо розӣ ҳастен ё не? шахсан ман розӣ нестам. ман боварӣ надорам ки Стипи Миочич барои Ҷон Ҷонс рақиби осон хоҳад шуд. шумо боша фикротонро дар комментария нависед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер аз муҳориба зидди Марвин Виттори даст кашид. оиди ин чиз худи Виттори хабар дод ки бо сабабҳои номаълум Уитакер аз ин муҳориба даст кашид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Роберт Уитакер ва Марвин Виттори бояд ки рӯзи 11 июн дар турнири UFC 275 баргузор мегардид, аммо мутаассифона ин муҳориба барҳам хурд. худи Марвин Виттори боша Ҳамзат Чимаев ва дӯсти ӯ Даррен Тилро ба муҳориба даъват кард. мо боз ба ҳамон кор баргаштем. фикр мекунам ки ман ягона ҷангвари вазни миёнаам ки ягон маротиба аз муҳорибаҳо даст кашидагӣ нестам, аммо дар ҳама ҳолат бачаҳои кӯҳҳоро чапа мекардагӣ ман ё ҳар дуи шуморо мешиканам ё ин ки барои ин корро кардан тайёрам ки ҷони худро аз даст диҳам. асос шумо пайдо шавед. Ҳамзат Чимаев ва Даррен Тил, навиштааст Виттори. дӯстон, ба фикри шумо Даррен Тил ё дӯсти ӯ Ҳамзат Чимаев ин визофи Марвинро қабул мекунанд ё не? бояд гуфт ки Даррен Тил дар вазни миёна баромад мекунад, а Ҳамзат Чимаев бошад дар вазни ним миёна, аммо ӯ низ дар вазни миёна муҳориба гузарондагӣ аст. шаби гузашта варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар пахши мустақим гуфт ки кай ба амрико сафар мекунад ва дар кадом толори варзишӣ дар амрико тамринҳои худро оғоз мекунад. марҳамат суханҳои Нурулло Алиевро гӯш мекунем. Америка мунтазири та кай ты мебиёӣ даиҷа. Ждём тебя. Ясе 4 рӯза да иншаллоҳ раҳмон бояд биём. Уже бояд раҳакӣ кунӣ? амирӯз пага амирӯз ба фикри шаб бояд билета бигирам ами 25-26 дада иншаллоҳ. Масъалаи Fight Night уже тема мурдагӣ уже намеша як. Тема мурдаям камтар. Не серьёзно кадан. Значит, приедешь топ Америка, American Top Team ё ки Стэнфорд? Бояд Стэнфорд барам, каку намедонам ака. Пешай Рамазон мегум биём я акклиматизатсияи сусу бигузарам ба резка уже. Резка уже Рамазон буд шуда машқҳои уже серьёзно сар кунем ака. Всё правильно, барои ки ёдам даҳаст гуфта буди ку Дана Вайт контендер да предлагат кардан, вале беҳад вақти кам буд. То што принимат накардӣ, кори хуб кардӣ, кори навз кардӣ, барои ки ти мисол иҷа серану мебиёӣ акклиматизатсияро бояд гузари весагонка, бояд гузари чанқа мисол азоб мекашӣ, бо мисол гирни октагон диромадан ба бӯи контендер мешӣ, мисол меброӣ результати бездар кора.
نه صبر کردم انشالله آخر هم ایول داکا دادم دانواد کانتینی زباد داکا انشالله برامد بهترین میشه. میگوید که از اکلیماتیزاtsiya را میگذاری تیار خوب تیار میشی با حضور уже قوت свежий قتی میبروی مثال قدرت ناز نشون میدی دلش میری. انشالله اکا. دوستان فکر میکنم که این بهترین خبر و بهترین کار است. وقتی که نورالله در امریکا باشه پیشنهادها خیلی زیاد میشوند و وقتی آن رسیده است که او در یگان تشکیلات‌های کلان جهان برآمد کنه و ما البته که با نورالله موفقیت آرزو مندیم. با شما نیز دوستان موفقیت در کارهایتان و در زندگیتان آرزو مندیم. تا نوارهای نوبتی خاناباد و سربلند باشین.